Салом дӯстон, марҳамат ба видеои якуми курси Python. Бачаҳо, мо ба хулосае омадем ки як видеокурс сартем барои новичокҳо, барои одамое ки тамоман дар барномасозӣ маълумот надоранд ва мехоҳанд айнол сар кунанд. Ва агар ки шумо то ҳозира направление хутона сар накарда бошед, интихоб накарда бошед аниқтараш, шумо метавонед видеое ки ҳозир дар болои экран пайдо шудааст, ҳамура зер кунед, ҳамчун подсказка пайдо шуда ки ҳамура зер кунед. Бачаҳо, мо дар оҷа соҳаҳои барномасозиро фаҳмондагием. Инчунин ҳамин видеора ма дар description мемонам. Шумо метавонед просто дар болои силкаш биҷиқед, дар омада видеоро тамошо кунед, як направление хутона интихоб кунед, як самти барномасозиро интихоб кунед барои хутона ва ба ҳамин видеои мо баргардед. Дар инҷа бачаҳо, мо баъзеи чизҳои барномасозиро меомӯзем ва ҳозир видеои якуми мо боша, мо дар инҷа барномаи якуми худмонро месозем. Барои барномасозӣ мо аз забони барномасозии Python сар мекунем бачаҳо. Python яке аз пешрафтатарин, осонтарин ва беҳтарин забонҳои барномасозӣ дар дунё ба ҳисоб мешавад ва дар солҳои охир фақат рейтингда ҷои якум дорад, барое ки талаботи зиёдтар ва дар ҳама ҷо дар Корея. Чтобы шумо бидонед ба Python чӣ кор мекунанд, метавонед просто дар интернет бизанед ки ба воситаи Python чӣ сохта мешавад. Лекин ҳозир шумо дар пешакӣ мегӯм, любой нейронкае ки шумо мебинед, асоси ҳамун нейронкаро ба Python месозанд ва инчунин якчанд сайтҳо ҳастанд, телеграм-ботҳо ҳастанд ки асобене ба Python месозандшон, чунки осонтар мешавад. Так что агар шумо дар веб-разработка, сохтани телеграм-бот, автоматизатсия, дата сайенс ё ин ки сохтани нейронка яхтон интересӣ боша, шумо ҳамин забонро интихоб кунед. Ва ҳозир боша бачаҳо, мо қатъи шумо сар мекунем дарси якумона ва дарси якумда мо установка мекунем худи забони Python дар компютери мо ва инчунин барномаи якумона месозем. Хоб, мо сар мекунем ай Python худаш. Шумо браузерро мекушонем бачаҳо, чӣ хеле ки дар экран дидесен, медуроем сайти python.org ё ин ки бе сайти худаш дуромаданам Python версияша менависем 3.12 мумкин боша ва даунлод. Бачаҳо, версияи навтаршам ҳастанд, лекин версияи навтарш обычно ягон библиотекаш конфликт мекунад ва ошибка метаҳад. Ай ҳамин ҳисоб бачаҳо, ман ай опити 7-солаи худам шумода мегӯям ки версияи нави навша нева як-дута версияи пешинаша бигирем. Мисол 3.12 ҳамон мегирем бачаҳо. Медорем ҳаминҷа поёнтар скачач мекунем. Поён меоем саҳифада. Так, Python install manager. Поёни сайт меем бачаҳо. Ҳаминҷада рости кадомеша ки recommended мебарад, ҳамонро скачат мекунем. Ҳозир автоматически фаҳмед ки ман ба Windows-и 64 бита дорам месам, ҳамин ҳисоб биша рекомендатсия доисем. Ман мира скачат мекунам бачаҳо ва намхел скачат мешавад. Мода просто як файлаш скачат мешавад намхел бачаҳо. Тамом 3.12. Ҳозир Python-и компютери ман худаш чанда? Python ноути ман худаш ҳамин 3.12 ҳаб ё 3.13 хай скачат мекунем. Бёра ман отменить мекунам. Python-и 3.13 скачат мекунем, чтобы скачачаш шумода нишон будем бачаҳо. Python-и 3.13 мезанем, поён мерем ва мебинем Python Windows 64 бита скачат мекунем. Ҳамагӣ 20 мегабайт, 27 мегабайт бачаҳо. Уха файли калони бад нест. Даже агар интернетон ним мегабайт секунд кор кунад, дар як дақиқа скачат мешавад полностью. Шумода ҳоҷат нест ки як соат ҷудаш кунед ранги дига барномаҳое ки ҳастанд ё ки ранги бозӣ скачат кардан. Ва инаҳа вақте ки скачат шид, дар болои ҳамин меҷиқем бачаҳо. Ва камтарак интизор мешем, загрузка дод. Инаҳа намхе акнок шуда мешавад бачаҳо. Акнун мо чӣ кор мекунем? Ҳатман дар ҳамин поён галочка мемонем бачаҳо. Python.exe tupes. И барои чӣ дар кор? Барое ки баъдан мо библиотекаҳои дополнительни скачат мекунем, установка мекунем барои кор ба Telegram-бот, ба база данных боша ё ки ба сайт Django мисол чизе ки боша, чтобы ҳамин қати кор кунем бачаҳо, мо ира галочка мемонем. Ва install now. Ҳамира просто меҷиқем як бор тамом. Подтвердить мекунем. Всё уже. Python полностью установка мешавад бачаҳо. Полностью Python-и нав тоза ҳак установка мешавад дар ноутбуки шумо. Ва ҳозир мо камтараки дига ҷудад мекунем, чтобы ҳамин Python загрузкаш биравад. Ва даже ман инҷа уже версияи Python-и дигаша дорам. Python-и яъне 3.12 ҳама аллакай дар ноутум дорам. Метавонем ҳамира дуромада бикушоем, даже фарқ надорад, ё ки метавонем ҷудад кунем. Ва в целом инаҳа ҳозир ман запустид мекунам. Python-и аллакай бидагира дар ноути ман. Инаҳа ман кушодам Python-а. Инам хел акнун мекушояд шумода вақте ки скачат шид.
шумо ин амира мекушоем ва ниё куненда ай шумо ҳози ҳарфош майда нишон додисай ай ман калон шутоби амира калонтар кунен ранги маволи бисёр нишон калон нишон дода барои ки майдаи баъд яхе додамда Python options медорем наин болода configure ideally меҷиқем ва ин ами поёнда размерша интихоб мекунем. Ин ами 18 ҳай барои ки ман бисёр индивидуали роҳ мегзаронам ва экранам ман поделиться мекунам. Агар интернет безеб боша шрифти майдаро хушо нишон намета ва 18 ҳай калон авҷа хушо нишон мета. Ҳозирам ман 18 мемонам шутоби шумо да вид набоша. Хоб ира клоз мекунем. Скачать ши. Ина метавонем даже уже Python ки скачать ши пуст меҷиқем ба англиси IDLE мезанем бачо. Ина ҳа баромад Python 13. Python 13 дар ин стрелкаш меҷиқем иҷа перейти к расположению файла мекунем баъди ки намиҷа меброраш ҳамира просто чикор мекунем мо бачо даболош дички қати меҷиқем короче поделиться мекунем ҳамира поделиться так поделиться не поёнтар показать дополнительные параметры отправить мекунем рабочий стол ина ҳа рабочий стол даб омад уже на поёнда ина ҳа ман мекушомаш ина пожалуйста Python кушода шид ва ниё кунед бачо баъде ки мо инро скачат кардем мо файли нав созда мекунем мо метавонем ба англиси просто Ctrl-N англисиро биҷиқем ё ин ки файла меҷиқем new file Ctrl-N диден ҳамин Ctrl-N ам меҷиқем англиси қати тамом шуда мешавад ва анака ҳозир мо якмин барномаи худмона месозем бачо. Хоб дар Python мисли любой забони барномасозии дигар ва мисли забони гапмезадагӣ ҳар намуд командо ҳастанд ҳар намуд синтаксиси хича дорад ва мо ҳозир ай командаи print сарф мекунем бачо. Print и функсия мешавад. Print функсия меган ва дилхоҳ чизе ки баъд ё паус мемонӣ ва ягон амалро выполнят мекунад ҳамира функсия меган. Хоб print дар дарини қавс мо нохунак мекушоем hello world ҳар гоҳе ки мо номона навиштанӣ бошем ё ки гап печат карданӣ бошем мо нохунак мегирем бачо. Дар Python фарқ надорад нохунаки дутага боша ё ки яктага лекин важне чие шутоби ҳар даш якхела бошанд ҳам аввал ҳам охираш якхела бошад. Баъде ки мо инро бачо аллакай навиштем кодмона мо чӣ кор мекунем мо ё ин ки дар ноутбукмон F5 меҷиқем агар ки F5 нашид шумо мумкин кнопкаи function биҷиқем ки кор кунад яъне fn дар поён астак ӯ хелам нашид просто run меҷиқем ва run модул мекунем. Хоб окей баъде ки моро окей кардем мо бояд файлмона сохранит кунем дар ягон ҷо. Ай ҳама хубиш рабочий стол интихоб кунем ва папкаи нав кушоен нависен номша ки барномаҳои ман ба тоҷикӣ русӣ англисӣ фарқ надорад медорем дарини ҳамида бачо ва номи ира менависем hello world ентра меҷиқем ина бачо hello world уже барномаи мо мега hello world яъне салом дунё. ҳамаи барномасозо ҳамаи программистора якмин барномашон ҳамин бояд боша ва ман умед дорам ки шумо ҳам ай пишти видеои мо такрор карда якмин барномаи худтона сохтем. Ба ҳамин дарси якмона тамом мекунем бачо то дарси дигаримон хайр.